ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстои азизи ман, якояки шуморо ба ширкати атомӣ ба командаи худам даъват мекунам. духтаро бисёр вақт мегӯяд ки номерои худтамон духтаро ма шуморо чанд бор гуфтам, ширкати атомида бисёр одам овардан дар кор нест. ҳар як одам ду одам меёрад, дар 6 моҳ ду одам меёри и всё. барои ҳамин духтаро номерое ки ман мемонам ҳамаш номерои худмаи духтаро. мо группаи корӣ дорем. шумо ки нависте бигӯен ки агар ман набошам, просто бигӯя ки группаи корӣ да добавить кунем, бигӯя группада ман ҳастам, обучениё ҳамаш бепулай, кораш мо да ёд метавам ва то оилика бироварда мерасонамтон. дар ин ширкат кор қин нест, ҳамагӣ дар 180 сомон дар 6 моҳ. ман боварӣ дорам ки як колгейт агар дар душанбе бихаре ай 30 сомон зиёда. просто зубнои паста бихарен, тамом кора бу омӯзен, ёд гирен. ҳозир кори интернетӣ беҳад пули калон дорад духтарако. шумо оста оста дар ҳамин симои ман мебинед пешравии атомира. ҳар яки шуморо ман барои ҳамин духтарако ватсапи рӯи экранда бинависен. метонем бигӯем ки сразу мара группада добавить, гоиди кор маълумот гирем. ман ҳамаи ҳамира барои шумо мекунам, чтоб шумо ҳамин кори атомира ёд гирен. дар хона нишаста дар ҷои гарм дар пеши фарзандотон оиликои нағз гирен. дӯстои азизи ман, ниҳоятан борон борид, беҳад борона пазмон шуда будем. ҳамха гарм буд ки уже дар ҳамин фасли сол мо чӣ карда будем, да уже камтар салқинӣ да одат кардагем. барои ҳамин хеле хурсанд шудем. борон борид, саҳар соати 4 бедор шудам, овози борон. ҳавлӣ чӣ хела биромадам, ҳама боду ҳаво тоза. чӣ зур борон. офис омадам. ой духтаро, ман ҷамиём либосамо мекашем, мемолам алосо мерам, баъд короче ба дигар либосо мерам, як гала либос ҷамъ мешавад. духтарако мегӯям як рӯз дута влог бирорам борои одамое ки мондагия биёем барем боротона. баъдан духтарои гуфтанд ки курпачаро чанд суб карде япай худсе. курпача падарка чӣ монархи падаркара шумо да бигем духтаро. курпачаи хушрӯай зинаи панҷумда курпача ҳай. ин ширкатам ҳамин осониш чия, ҳамин тозонаки ҳамин як бор харид мекунӣ. қимат мехарӣ, як чизи 60 сомонаро 499 сум мехарӣ. не ки агар ваята аймо 499 сум нахарӣ, соҳиби ан қали чизо намешӣ. ва капилка, ин ранги капилкае да, гӯё ки шумо пултона да капилка партуфтен, баъд оста оста фоидатона мегирен. так борои атомӣ дар ҷажда доранд, одамо наомадиянд, набурдиянд, самокати дилафрӯзро дафт кардем. борои тозон, паплинои тозон. паплин арзон шудеса, ҳозир гирем барои маърако. дубайский мубайский гуфта ҳа гуфта пихнут карда истиям. хулоса дальше инам духтаракои чия намиёношон. духтаракои тозон биёен ин чизу чоратона барен. мо иҷа камера хранением ба шумора. духтаракои тозонам чизош мондагия. дальше и пакетам ма гуфтам олира ма бояд ба соҳиб шароӣ кунам, накардам. майли ҳамаи и тозон атомӣ, майли бо чизои фаберлик омадиста иҷа. орзоварда гуфтам ки ҳамин фаберлик намерасида офиси ва борои фаберлик и чӣ боша и одам да мо додем чизоша. и духтарои фаберлик аксия доштиянд, чӣ доштиянд, борошона меомадиянд, ай ҳамиҷа мебурдиянд. гуфтам хай мешавад соз. биёен барен, чизи дорен надорен. ҳеҷ гулои мо чӣ буда иҷа бошанд. ин гулоро хона барам, ин гуло зеби вазай ма доранд духтаро. раисаи мо омад. биёен мегӯм ин гуло зеби вазай қимати ма доранд, зеби вазай дастумаи шумо не. гулоро зи оша алиш мекунам. духтарако камакак суҳбат кунем. дина дар бораи видеои динангӣ бисёре нависанд ки апай хотият материали гирбишин ҳастай. духтаро ман медонам ҳастай, просто вай талаффузша нодуруст кардеста буд. барои ман гуфтам ки не нодуруст гуфтаисти. гуфтам ки ай куҷо медонам медонистай материалро. ай қашам ман ҳайрон шудам ростига.
балхша мега ба гуфтам балха ҷо донисти мега ки ҳамҷода як кас харидеста буд фаҳмидам хулосанам хеле баъд саҳар я пас пишчицай ма нависта ки япа хуҷат матра фақат тамошо мекунам ак шашта вай материала ёфт 6 желания вая исполнит ки кани чӣ мега сари голосовой рош кардам гуфтам ки гуфтам оли баха желаниёта бугу ма чӣ кунам оли я идея дорум иқа косметика да я видео дида будам я занак да пешуш иқа косметика монда буд кадомаш ба фикрат барои чӣ ай вай нақл мекунам ки ай хандара меғалти оли бекор шавам мерам косметикои атомира да пеш мерезим бо уҷа чи ягон чи дига биём кани мебинем кани дар борашон чи маълумот метия ба видео мекунам мепардонтона ана чи хеле ки гуфтам ҳаво боронияй ма без зонтик омадам ана баъд гуфтем ки ресторанковӣ гуфтем манижа қатъи дина рафта будем ки мо нарафтем автосалон рафтем чойкаштаки фаридара ресторанда каданян оли фикр доран нарха навора дидан дар кор ягон ресторани нормальни ки менюшам нағз боша бо я проблема ҳофизай ҳофиз чансмай ё ки диджей хаяктуи калон нестай ку чойкаштакда диджеям мешава ҳамин корора дидестем баъд бо чизи дига гуфтани бутум то ябора ҳама ин гапора дамҷа бугум освещение нағзай ино мебинем атомин халияй руд блистит мекунам ма бояд пудраша бихарам пудра дора атоми духтарако нигоҳ кунед яктамо ай ҳамин набор наличи дорем духтаракомо барои фурӯш рӯй кардагиянд ана метоне биёен ай офис бигирен медоне ай барои доғои рура нест кадана доғои таваллуд шудагитон заводскоятона не баъдиша и крем шай духтаро розови ай ира шав мекунен рӯз мешувен иша рӯз мекунен ин берёзовая вода қати капсулаҳое ки шуморо пир шудан намемонанд яъне дертарак пир мешавед ин набор наличия духтаро нархаш 350 сомон да атоми и уже налич нест дар сайти россияда барое ки наи овуш дар раҳ дига намебиёя ях мекуна корейсо гуфтагиянд то моҳи марта ай сайт мо мегиремш уже гирифтагиянд ша яъне ки шумо метавонед ира дар ҷои мо наличи харидорӣ кунен бо чӣ гуфтанӣ хеле харидорӣ не ки майли биёй ма да теба ма моҳи март заказ мекунам метунтона иранаген ёки майли ма заказ кардагим баъди 3 моҳ меоя мераса баъда ҷош бимоне и хеле варианто умуман наге духтаро ма медонам ки духтарои атоми оз мара нигоҳ дора иминоз чӣ меган утарира блогеро ҷанг мекунан ку видео обращения барои шумоай ки да атоми кор мекунен ҳамин коротона партоен ки хемохемтона да ким ки те ким ки ғалтидеста ози тамом уже охиро нафас шай ба мо шумо да метием ба ай ким ки мебиёяд ин ҳамиҷа ҳамин хемохемо ай одамо барои фурӯш омадагиянд сахт зарур боша бихарен ё ки заказ кунен ждат кунен ё ки спирулина бутае ба ма ай ким ки меоя метунта и спирулинора ҳамин одамо 2 моҳ дар раҳ ждат кардагиянд ки имрӯз бифурӯшану фоида кунанд шумо да сахт зарура бихарен уша ба меорен мефурӯшен ранги ино анам хеле варианти алишакон мо надорем ё ки бутае ба матада метум и хеле вариантҳоро вообще хотиртон бубурорем нашоди анамин наборе ки бисёр омадагиай фурӯшияй 350 метоне ки ватсапи мада бинависен ана ё ки ватсапе ки дар рӯи экран мондагиай шумо да ҳатман мефаҳмонанд